Салому дуруди бепоён ба мардуми сарбаланди тоҷики азиз. Худо нигаҳбонтон бошад. Имрӯз хостам як навор кунам, як дарди дил кунам ба ин мардуми сарбаланди тоҷики азизам. Хоб, дирӯз масҷид рафтем, дар масҷид намоза гузоштем. Як марди нуронӣ, ки ҳамсоли падарам буд, ягон сол фарқ мекунад, бисёр як ғазаб қатӣ, як чеҳраи ғазаболу гуфт, ки ҳоҷӣ, бишиҷа, гуфт. Ба ман шиштам, одамам набуд, як ду одам буда, ҳама рафтанд, рафтагӣ буданд. Ва гуфт, ки бобо, гуфт, сура бо номи бобои қанд мо мешиносем, мо тура мебинем дар шабакаҳои иҷтимоӣ, шарм мекунем, изо мекашем. Ту мегӯям, медонӣ чӣ? Ман гуфтам, сухан кунем, бобо, мо боборо ҳурмат мекунем, калоноро ҳурмат мекунем. Вақти муошират кардан, вақти сухан карданам як қонуну қоидаша ба ҷо мебиёрем. Шумо сухан кунед, ба ман сухан кунам. Гуфт, ки ту як чеҳраи тоҷикона дорӣ, як сару либоси тоҷикона дорӣ, туро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинанд ҳамчун як тоҷик, ҳамчун як одами бо илму бо фарҳанг, ҳамчун як чеҳраи, мисол, домло, ки аслан домлоҳо ҳам хел чеҳраи, мисол, вай доранд. Ҳамин хел мо мешиносем тура. Ту нахо, хай, соли таваллудам пурсид, нахо ҳамсоли фарзандон мешед, ту нахо тарафдори қиморро бигирӣ, тарафдори қиморбозорро бигирӣ, қиморро ҳалол бишуморӣ, қиморро тарафдорӣ кунӣ. Ту медонӣ, бачаам, гуфт, агар касе ки қиморро тарафдорӣ мекунаву қимор ҳалол мешуморад, ҳалол кардаҳои худо, ҳаром кардаҳои худоро ҳалол мешуморад ё ки ҳалол кардаҳои худоро ҳаром мешуморад, аз имон хориҷ мешавад. Пас аз имон хориҷ шид, ту дигар мусалмон нестӣ, ту ҳайвон ҳастӣ, ту ягон дигар чи мусалмонӣ дар ту намешавад, вақте имон надошта бошӣ. Чунонам гапҳои сахт гуфт, як ҳатто мебина, ба чеҳраи ман менигараву хел ашкҳошам мемонад, ки ҷорӣ шавад. Гуфт, накун, бовар кун, накун, ту ин қадар сину сол ту чӣ намерасад, ки ту қиморро тарафдорӣ мекунӣ. Гуфтум, бобоҷон, сухан кардӣ? Гуфт, ки бале. Гуфт, гап зан, ту хел қиморро тарафдорӣ кестӣ, ҳама ҷо мегӯянд, ки қиморро тарафдорӣ кестӣ. Ман гуфтум, бобоҷон, раҳмат ба ту, ки ба ман ҳамсӯҳбат шудӣ ва дарди дили мара мисол мефаҳмӣ ва аз даҳони худи ман шумо, мисол, гапам мефаҳмен ва мегӯен, ки ман чӣ ҳастам. Ман дар тӯли ҳаётам қиморбозӣ кардагӣ нестам, ин номри як. Албатта, давраи кӯдакӣ, давраи ҷавонӣ, даврае ки училище мехондем, ӯ давраҳо мехондем, давраҳои, мисол, чӣ буд, албатта ман карта, картаи 21 мегуфтам, бозӣ кардагиам, картаи 21 бозӣ кардагиам. Чизе ки ман дар Ютуб мегӯм, охи, ман имрӯзам шумода мегӯм, фардо рӯзи қиёматам саволу ҷавоб мешавад. Не ки аслан ҳозир, аслан ҳозир ман аз давраи аскарӣ, ки ман аз хизмати аскарӣ кардам, омадам, хеле қилиқҳоро, хеле корҳоро ман партофтагиам аз ҳамун давра, аз ҳамун давра, ҳатто қиморбозӣ, мисол, ягон корҳои ғайри шариат, ғайри чӣ, ки мо омадем, гуфтем, сини сол ба як ҷо расид, сини соли мо 20 сола шудем, биё бас кунем, ака, як бай кунем. Мисол, дар давраи ҷавонӣ ҳама хато мекунам, ҳозирам хатогиҳо ҳастанд, мисол, дар баъзе одамо ҳастанд, лекин алҳамдулилла мо ҳаракат мекунем, хатогӣ накунем. Ту мега рафти картҳо вайра, бозиҳои мошина вай кардӣ. Савол метем, ман ҷавоб мегиртам да вай мекунем. Ман гуфтам, ки бародар домло, ман рафтам уҷа, ман ҳамчун домло рафтагӣ нестам уҷа, ман ҳамчун як блогер рафтагим. Бисёр ҷоҳода ман ҳамчун блогер мерам, ман худма ҳамчун блогер эътироф мекунам. Маро ягон донишманди дин, мисол, ягон сиёсатмадор, ягон одами, мисол, зиёӣ ман нестам. Ман ҳамин хел, ҳамин ха дорам, ҳамин хел савод дорам, ки бисёро маломат мекунанд, мегӯянд, ки эй бобо, ту бесаводи, бесаводӣ. Ман бесаводам ҳастам, лекин ман баровари Саводдоро фикри худма баён мекунам. Ин маънои ӯро надорад, ки ту нахондай, ту 15 сура медонӣ, қати домлаҳо гап назан. Ма фикрма магарам қати домло магарам гап занам, сухан кунам. Домлода 15 сура медонам, чени 15 сурам. Бисёр ман қати баҳс намекунам, хай, саволу ҷавоб мекунам. Барое ки ман илм надорам, баҳс намекунам. Сиёсатмадоро қати, депутато қати ман чени ҳамун таҷрибаи корим, чени медонистагим, чени синфи ҳашт, мисол, хондагӣ, диплом гирифтагим, чени ҳамун ман суҳбат мекунам қати сиёсатмадоро. Мисол, суҳбат мекунам, ман спорить намекунам, суҳбат мекунам. Не ки ман гардан наметавам, гардан наметавам. Мисол, ба ҳамун ҳар як сиёсатмадор, ҳар як олими дин ман гардан наметавам. Фикри худ ман баён мекунам, фикри 62 сол, 62 сол ки дар, мисол, ҷодаи, мисол, пасти баландиҳои зиндагӣ ман кору фаъолият кардам, ман фикри худма баён мекунам. Ин умри ман беҳуда рафт, ин қадар кор, мисол, кардем, беҳуда рафт. Ҳичия, мо ҳичия ё ки мо ҳаққи ҳуқуқи сухан кардан надорем? Модам сухан бояд битиям, мо сухан кунем, чени медонистагимо, чени мефаҳмидагимо, савол тиям, ҷавоб метиҳем. Бародари, хел неста. Шабакаҳои интернетида ман мебурам, чени саводум, чени фикр, чени ақлам қатъи шумо суҳбат мекунам. Шумо ку боборо хел наген, ки ту бесаводи, ту биро бира. Як гапи бемаъне: ту бесаводи, ту биро бира. Ту шабакаи интернети, хай, гапҳои фачу флаҷ дар олами Ютуб, инора яке хайп, яке ответ чапак, яке мирғу чур мегӯям. Мирғу чур ҳамон одамое ҳастанд, ки пушти экран менависанд гапҳои қабеҳ, шуморо мирғу чур муаррифӣ мекунанд. Шумо иро бифаҳмед. Мардак ина хел мешина, рӯи экран гап мезана, гап мезана. Ответ чапакам бояд нашавад дар Ютуби тоҷик. Хулоса, чӣ гуфтем, чӣ маслиҳат кардем? Гуфтум, аслан ман блогер ки ҳастам, ман мерам ҳар ҷо, ҳар ҷо мерам, ҳар ҷо мерам, интересовать мекунам. Ба одами солхӯрда ҳастам, ман дидагим ҷоро мебинам, медурам, интересовать мекунам ҳамчун блогер, фаҳмидӣ? Албатта, агар ягон домуло, мисол, мерафт, домуло ҳатман намерафт уҷа. Домуло, мисол, эшони Нурдинҷон, эшони Маҳмудҷону, мисол, инаи ана Мавлави Бохтарию домуло Абдураҳим, агар бигӯянд, ки ҷои бозиҳои ҳамун мошинову картёзо, картёжо бирем, ваён парҳез мегӯяд, дафшон кун, ман намерам уҷа, садқаи рафтан шава. А бобо мерава, интересовать мекунад. Шумо буфаҳме, намира. Ман мерам, интересовать мекунам. Олим намерава, ягон донишманд намерава, леки бобо мерава, фикрша мебина, ҳамуҷа вай мекунад. Шумо мара ҳамин хел қабул кунед, қабул кунед. Мумкин пага ягон ҷои дигар бирам, бирам, интерес кунам, гап занам, саволу ҷавоб кунам. Шумо хеле накунед охи. Ба корое ки боботон мекунад, шумо бисёртон ҷавоно уҳдаи хеле коро буромада наметонед. Яке ман дуруни ов медурам, яке дуруни барф медурам, дуруни охинам ҷода як мост, разводной мост ку Ленинграда бисёр медонед. Охи, ман буром ҳамтори разводной мост бизанам, сараки қалағу дар дуруни ҳамуҷа, ба ҳама шумо қатор мешед, меред, қалағу мезанед. О, шумо оли 62 сол, 62 сола шавед, пастию баландиё, сериву гушнагиву клетиву ободиву марг, гуру дар дуруни гур бурену вай кинен, чанд кас дар гур бимонену, чанд кас баранд, стойка бимонанд, дар пешони угрожать кунанд, чанд кас паронданӣ шаванд, баъд ту мефаҳмӣ, ки дарди дили бобо чи ай. Барои ҳамин ку ман ответ чапак намекунам. Ман, мисол, хеле комментариое ки мирғу чурқ меган ку, мисол, блогерҳо, лафзи блогерия меган, вай мирғу чурқам пушти экран мегап занам. Ман хати шумо сухан ҳайфай, шуморо ба Худои таоло месупорам, вай мекунам. Ва ин домло дар мачи суҳбата бисёр давом метавам, бо ина давом метавам. Шумо роликам 2 рӯзи баъд шавад. Хай, биё, охирон бор ман дар ҳами чи гап занама. Охирон бор баромадам нест, охирон бор гапзанӣ дар бораи ҳами бозиҳо. Охирон видео мекунам, ина ду видео мекунам, рӯз мепартума. Ане бобо ду видео мекунад, ту мегӯ бира, наметавонӣ видео карда, гап зада наметавонӣ, мирғу чирқ меган, қит қит карда мегардӣ. Бахшиша, ки бо камтар асаба бари чақа нашен. Охи, просто чақа нашен. Савол дорен, савол битен, ҷавобтуна мегирен. Савол надорем, мирғу чирқ ворен, нанависен. Ачи олами Ютуб ҳам мирғу чирқтун меган шуморо. Бобош қати пушти экран давал гап зан, ба мефаҳмӣ. Хоб, хулосаи домло Ширинсухан чӣ гуфт? Гуфту: медонам, ки ман на мусулмон нашидам. Охи, хеле бугӯ. Ман медонам, ҳаром кардаҳои Худоро бояд мо ҳаром бишуморем, ҳалол кардаҳои Худоро бояд мо ҳалол бишуморем. Ман дар и фикр нестам. Ман реклама не ки ман рафтам Муҳаммад Юсуф, оли бо мега рекламаш мекунӣ. О, душманай, душмани қаттолай, не ки мо ҳамун Сухани ростша рост мегем, сухани дурӯғша дурӯғ мегем. Гуфт, ки бобо, ман хафа шидам, ту гуфтӣ, ки мошино таксия, ина биё бирем, таксия ё не, такси нест. Ман хесм, рафтам. Агар домло мешид, мегуфт, ки биё, нарав, ки проблема мекунам. Ман рафтам, ман блогерам, мерам. Рафтам, буровардем калид, палиторо, ҳамаша, документҳоро дод, буровард. Маҳмад Юсуф гуфт, ки ина, бобо, ҳами документҳо ҳами хидма ё ки таксиое ки такси мезанам, меорем ҷа, времени мемонам. Гуфтам, я оформить кард, вай карда, ана техпаспорт гирифтага, вай чи номаш буромадага, номери вай транзит гирифтага, ина калито ҳамаш айхидат баёхи. Гунаҳгор шидем, гунаҳгор шидем, ки ҳамира гуфтем, мошинои худша гунаҳгор шидем, тарафдорӣ кардем ора. Чизе ки ҳаст, охи, ин ҳами шонаи ришонакиняй, мегу рошаи ришонакиняй. Бо шумо мега, не, духтаро фақат сар шона мекунанд. Шумо ин хеле гап мезанед, ман ҳайрон мешам. Ҳамира сарам шона мекунӣ, ришам шона мекунӣ. Шумо бифаҳмед, ман рафтам, ҳами қаму реклама шидӣ. Ман гуфтам, ки ҳами ҳалол, гап дар бораи ҳалолу ҳаром нест, уҷа гап дар бораи таксияё ки мошинои худам. Ана ҳами савола, ҳами саволо шумо медонед, ки савол метиҳед, ман мегӯм, ки о, инами айхидаш буда, не ки дар олами Ютуб реклама будаи. Ман икиҷо динам, оли ман як сол шинав дар Ютуб. Сабр кинед, як ду сол шава, агар зинда бомам, баъд гапҳоро бо шираву шарбатдор карда мезанам. Хавҷа, хулоса, буромадем, наворо буромад, бобо ҳаромхӯр, бобо реклама кард. Бало дар тепаи сарту назана, ки охир ман чӣ медонам, ки реклама мешавад, не ки реклама мешавад, мошинои худаш буда. Охи, чӣ бугум шуморо, реклама шидо. Хай, мардак мошини худша, фарқ надорам, мошини хитай, мошини отатай, мошини касе ҳаст, нестай. Охи, бози ҳаромай. Ман дар уҷа савол надодам ҳарому ҳалолиша. Ман иним хай гуфтам, буромадам, омадам. Рӯзи дим як бори дига бо навор шид, бо як бачаи дига қати, мисол, рафтем, бача қати бо дуромадем уҷада. Ба ман гуфтам, ки бисёр ки нависам, гуфтам, Маҳмад Юсуфа бинам, и дафъа ман мепурсам, ки ҳалоле ҳаром. Ҳамун мардак намоз мехона, қатиш намоз хунде, мегӯм, ҳамун мардак авқот мекунад, ҳамун мардак, мисол, коро кайса, ки бо нагем, ки рекламаш мекунад. Ма реклама мешавад, чизе мешавад, ҳақа ман гап мезанам. Мекунад ҳамун мардак, ҳамин корро мекунад. Баъд омад дафара, ман ҳамин қакивои блогеро, хи чанд сайти интернет, ҳамин қа мегум, ҳамин калимаи мегум, ҳаромаи ҳалол, ки гап ус мебара, ҳалолаи ҳаром. Гуфтам, ту буг, ки ҳалолаи ҳаром. Гуфт, ки ҳарамай. Ҳамун мардак гуфт, ки ҳарамай. Ана ки домло, домло, диди, ина домло ширинсухан, ҳамун мардак медона ҳарамай. Агар ҳалолш буда, эймон хориҷ мешида, не ки мега ҳарамай. Чикор кунем, охи? Ҳарамай кардаиста, о мега ҳарама, ҳамин билети ҳарама, мега ҳамин билети ҳарама, ҳамин муҳоҷиро нахаран, ман бозиша мекунам, мега. Ина шумо ҷавоб бутен. Ин ҳамиқа мо кор кардем, ҳамунҷо гап задем. О бадаҳани худаш мега ҳарамай, нахарен шумо, мега, ман кор, ман билети маро нахарам, вай намекунам. Шумо муҳоҷиро, охи, гӯш кун, ман рафтам, муҳоҷиро инам ки намоза хондан, дар вақте ки қолин хари рафтем ба масҷиди Сафонова, дар ҳамун зани чор панҷ кас инам хел рӯш мондагӣ, мумкин қорирам бошанд, мумкин ягон домлорам, хай, эмондорам, ба эмонам. Ҳавоё намедонанд, ки ҳарми ҳалолра намедонанд, ки аймада саволчон бисёре, ки намоза хондан омадан, гуфтам, бобо, ҳамо таксио худаш набуда, мошино худаш буда. Гуфтам, ки ношукри кораш ҳам проблема кардам, ҳам мошини худаш буда, бечора мерафта, мошин мехарида, евроремонт мекарда, меоварда, бозида сар медода. Ман чӣ медонам, ношукриш қати ҳамо бозишам қачия. Гуфт, бобо, мо, гуфт, билет дорем. Сарам вайрон шуд. Гуфтам, охи, чӣ хел шумо муллоен, шумо муслим, мумкин аймада сураҳоро бисёр биден, мумкин буден, охи, чӣ билет хариден, чӣ гумроҳен шумо набошад? Гуфтам, мо билет дорем, мо о билет харидесен, о айби ман чия? Ё ки рекламаи мара диден, агар билет хариден, ки вообще ая тарафи дига меган, реклама мешава мико. О ина гап зесем, бо реклама ши. Чӣ кор кунем шуморо, хи? Чӣ мегӯед мара ҳаромхӯр? Баъд бе шуморо гап зан, ай ҳами қимор, ман қимор умуман бозӣ кардагӣ нестам, ягон билетам гирифтагӣ нестам, ягон ваям нестам. Охи, мисол, ҳаму Маҳмад Юсуф метавонист, ки мара 100 билети дига бита, бига, ки ина, бобо, биё, билет биги, ина шоти ма. Хая, ки мумкин мегуфтам уҷаро, ман чӣ медонам, охи? Ман кардагӣ нестам, бозира нест, ман бозира шаб вай надорам. Ман аслан кори бемеҳнат, пули бемеҳната ман дар тӯли ҳаётам гирифтагӣ нестам. Бо бинависем дарам эстарта, оли давомша гӯш нокарда, бина эстарта бинависем, эстартам гап мезанам. Хулоса, ман ҳамин хел кор кардем. Хати Маҳамад Юсуф мегум бо шуморо, ки ҳарамай ҳами кор ман накардам, ҳарамай. Ман рафтам, интересовать кардам, реклама шудам, ҳамчун блогер. Шукр нашавад, ки ман гап мезадам, ҳам реклама мешуда, реклама мешуда. Реклама ман реклама мекунам, пулам наметиҳам, пуле ки вай кунам, ягон чи вай мекунам, тамом. Ам ҷуроман охи, ҳамаш ам ҷуроман. Хай, қатиам бо мега, бобо, гап зан. Хи реклама ки пул метиҳа, ки ман айру реклама ки зиндагӣ дорам, айру чи сол соҳиби вай шудам, хеле нест охи. Мара минам як кас мега, биё гап зан, ҷордан гап мезанам. Намедонам, оли ман одами нав. Агар бихоҳ реклама мешида, чӣ мешида, бо ҳам бачаҳои ютуб доранд, бачаҳои ҳам блогерро мегӯянд, чӣ бало доранд охи? Рекламаш чия охи? Мара гап зане, ҳамин рекламаи мошино кира мекунам, биё, ака, бирав, реклама кунам. Хай, бечора мара ҳурмати эҳтиром мекунам, меравам, мисол, мошина савор мерем, ҳар ҷо тамошо мекунем, вай мекунем, рекламаш мекунам. Инами рекламаи граница Қазоқистон, Қазоқистон ҷурама, бародари исломия. Ҳамин фақат рада, субҳоналло, алҳамдулилло. Бо мара нишон мета ягон сураву ягон чи. Номроша, ин номроша наметонем монда, дар ютуб мепартом. Граница Қазоқистон, хай, бикоинам, номрош ҳаста, ҳамура занг бизане, ай номи ма гап зане, бобо, хай, биген, бирен. Инсони хуба, инсони хуба ва ҳоҷия дар Москва, Ленинграда нест, ва Москва да. Ман наметонам, ин наворора наметонам, ин номроша наметонам монда. Ҳам хел гап мезанам, ака, граница Қазоқистон ман реклама мекунам, ҳамуда. Хай, бо як бори дига шумо занг бизанед, бирен, мардаки хуба. Бо як кас нависонда, ки номро ман намегира. Хеле одамш бисёр шуда, номроша намегира. Хеле хай, бура, нуми бобои қанд, я сиёсатш кунем. Охир реклама инем хелия. Ман агар, гӯш ку, ҳамин ман а ютуб ку, а ютуб боди налога меспорим, налогоплательщик ем уже мо. Ҳамин гап задӣ, ҳамин, гӯш кам, налога споридан дар ҳамин документҳо ҳамаша хушб кунан дар кор. Ҳамин тоҷик, ҳамин мардум биёд, фиреб нағма накунем, биспорен налогорам, биспорен. Вақти бои хеле гапшам омадина, чанд ним миллиони чанд қад вай кардиям, налоги ютуб шидай, блогеро биспорен. Охи, ана ҳарамхир нестем, блогеро бояд ҳарамхир набошанд. Ҳарамхир налоги давлата меспорӣ, мурда мурда меспорӣ, наку о гап мезани, меспорӣ. Ана ки, бародар, агар ман метонистум, агар вай мекардам, хел фикрҳои ҳархела мекардам. Ин Маҳаммад Юсуф гуфт, ки бобо, ҳай, мошино лубо чи, ҳай, ки ваҷа ҷип дора, Прадо дора, ҳама чизо дора, ман ҳами ҷипҳоро нағз мебинам. Гуфт, ки ҳай, ки ҳами мошина лубо чи мехоҳ, ҳай, ки мара як дуо бите. Баб, ман бите, охкалита, ман ҳай кунам, бирам. Охи, ношуди гап хабар ши, хай, я мошина бите, ман ҳай кунам, бирам. Гуфт, ки не, аввал дуо бите. Хай, дуо метим. Охи, ман ҳами ҳамара дуо метим. Охи, таваккалшон ба Худо, охи, барои рост ҳидоят шавед, мегум. Охи, дуо да. Баъд гуфт, ки хай, бигири мошина, ҳай кини, чӣ мегӯй мара? Мо съёмка мекунем, боборо мошин подарка кардем. Дурӯға. Ҳами Маҳмад Юсуфа бипурсӣ. Ман ҳарчи дар ютуб мегум ку, дар и дунёрам гап мезанам, ҷавобша мегум, дар қиёматам. Мо ролик як ним соат шава ку. Ба гуфту, хай, Маҳмад Юсуф ана бозӣ мекунам, ана хел мекунам, ана хел, ана марди муҳоҷир худашон хутум. Хай, бо вайш мекунам ку, ана хутум билет мегирен, ана билетотон мегирен, ана мефурӯша, ана вай мекунам, ана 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 гуфтанаш мегирам. Гуфт, бо чи ки ҳами айдар мебурам, ки мошина айдаси, айдар ҳами буромадан, трезара пас мекунам, мегӯям, ки гӯш кина, не, ҳами навора набирен, ҳами бигӯ, ки ҳами бозии ҳами Маҳмад Юсуф ҳарамай, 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 ҳарамай. И дуруст нест бозӣ карданаш. Кадаме ҳалол мегӯяд, аимон хориҷ мешавад. Э, корро расво карде. Гуфт, мошина намегирӣ. Агар ман мехостум, ҳамуҷа онам наворо мекардам, а ютуб мебуромадам, а ютуб мебурам, сайт ма заглушить мекардам, я Прадо қади гаштан мегирифтам Тоҷикистонда. Мегум, хай, ма чи, ман гуфтанам, додам, хел бай кардам. Ранги шумо бозӣ мекунем, мегирем ку. Чӣ мара хай ҳаром хир мегӯем? Чӣ хӯрдам? Хай, қасам мехӯрд, ягон рафтем. Хай, любой кас мере, аҷо обед мекунем, обед кардагӣ. Охи, нахо, шумо гӯш кунеда, и қадар мисол нафрат, ки қадар бобои ҳаром хӯрд, бобои ҳаром хӯрд, бобои ҳаром хӯрд. Ма инами замини фермерия кунем, ҷувори замини фермерӣ, инам ҷувори фермер, ина ҳамиҷа, ина ҳамиҷа алафи исша медирам, усша намедираву. Ина Худо медона. Ҷувори фермерия ку, байна ҷувори фермерия. Ол як аз меранд, эй, проблема ҳаста. Инам ҷувори фермерия рафтеса, байнда об рафтеса ку. Ина ҳамиҷа, валлоҳи қасам мегум, ина ҳамиҷа алафи исша бидравен, а ҳами мобайн ҷувор исша алафи ҳамсоя. Ҳаромхӯр. Ҳаромхӯр ҳам худати ҳам гумони бад мекунӣ. Ина дар бораи Маҳмад Юсуф. Э, дар бораи Эсад безор айҷоном кардем, дар бораи Эсад. Охи мегум, ки ба инами лаҳни ширини забони тоҷикӣ мегум. Дар ҳамҷа шиштагӣ будам, дар ҳамин кофе Исмоили Тоҷик, ҳамин қаҳвахона, қурутохона шиштагӣ будам. Якта Диловар омад. Диловар ношукришол, як наворш кардам, дигар Насрин нест, як камтар хушгӯиш карда будам. Омадам, Диловара дар Питер мешиносам. Оди дар Тоҷикистон, дар намедонам, дар лаҳати тангай, дар гиҷай. Баъзе одамо мегӯянд, ки охи, дӯстон ба чанд наванд, дӯстон ба чанд наманд. Инами рафтагие несте ҳозир. Вай як бор зангамон мезанам, мугам борам, дар ғам тарай мега, шарманда шудам. Гуфтам: «Ношукри ту, ака, ту блогери 20 сола, 30 сола блогер буди, чи буди? Охи, чӣ хели кичиди? Охи, ношукри коротон». Просто мо фанд хӯрдем иҷа. Хай, гуноҳ, гуноҳ, гуноҳ кардем, чӣ хел кардем, овардем ё шунондана. Мо ҳамчун ҳами шуморо ҳамата нағз мебинам, ҳамата дӯст медорам, ҳамата. Мисол, ман меҳрубон ҳастам барои тоҷики сарбуланд. Ман охи бисёр чизо фикрома гап мезанам, ки сарҷамъ бошем, дӯст бошем, бародар бошем, ҳарамхирӣ накунем, картёҷангӣ накунем, бо одамона кор кунем, пас назанем миллати тоҷика, пас назанем Тоҷикистони азиз. Ма тамоми дунёда мешиносам, пас назанем. Охи, миллат ҳамун миллата, ки пас задем, Тоҷикистонро пас мезанем. Гирифт, шунон бурда, ки ин рӯз як каси омад, шунон, гирифт, бурд. Эй, лави ҷои туннело ки бурда, ки туннело Амир Олимхон э гу: «Биё, туннелоро запись ка, ин ҷоро запись ка, ин чиёро, таърихоро запись ка». Гуфтам: «Ман надонам, охи, намеом раҳора». Гуфт: «Ин ҷоро запись ка, мерем, запись мекунем». Гирифт, бурд мара, ҳамҷо шиштем. Хай, о вақти бисёр кард, шиштем, хай, суҳбат кардем. Охи, ранги ҳам бобор як кас меяд, суол мекунам, мерав, охи, мерав, интересовать мекунам. Ранг ҳамчун наваса қабул дорам, ҳамчун як бародар қабул дорам шуморо. Нахо шумо мара барен, ягон ягон кори дига вай кунем, барен, бумонем. Баъд ҷура мара суол кард, ҳамин рафт, гуфт, ки пул кор кардан. Гуфтам: «Хеле пула?» Е, гуфт, пул ба тариқи интернетӣ кор мекунӣ. Гуфт: «Инам Диловар гуфта». Диловар намеём, Диловара биём, навор мекунам, икирам биём, чиш мегам, мугам борам, Илҳомам биём, навор мекунам. И худозадаи кирам буём. Охи, ношукри тум, наворои мара тамошо кунӣ, дар кадом қаври? Охи, як бор буромадӣ, вай кардӣ. Гуфтам, ки проблема мешавад. Гуфтам, ту, гуфтам, ҳама инами, ҳама лидерро дорӣ ку, лидер дорӣ, вип ҳашту вип қавристун дорӣ. Гуфтам ку, гапҳо ё ҳеҷ як, гуфтам, нолан, гуфтам, ё ҳичиян. Гуфтам, не ки ман гап мезанам. Гуфтам, проблема мешавад. Туда ту нагуфти ҳамҷо, ки мана, ки и бозие набошад. Ту мара гуфти, ки хай. Хулоса, ба гирифтам, бурданам, Диловар бурда, ки дуромадем. Уҷо паспорт мети, уҷо дар регистрация мекунам, паспорт ба мебуро, чанди метаж дар кардам, мара навор кардам. Дуромадам, уҷо шиштам, ба шиштам ҳамҷода. Баъд гу: «Бобо, ман хай мешиносам». Охи, э, бобо омад, файз баракот омад, ичи омад, ки боборо қавша мекунем, гуфтам, мақсад. Баъд дуромадам, шиштам, гуфтам: «Чӣ гапа?» Гуфт: Як ҳамин коре», гуфт, «ҳамин кора», гуфт, «дар ҳамин шабакаи интернетӣ парто». Гуфтам: «Коре чияи ҳақиқатан?» Вай гуфтам: «Охи, реклама боша, ягон корхонаи реклама боша». Охи, гуфтам, ки блогерро пул қати кор мекунанд. Охи, ягон реклама боша, биё. Охи, ҳаққи бобота. Блогер ҳамаш ҳами хела, ман гап мезанам, мехелам, блогер ҳамаш ҳақ мегирам, бар реклама мекардиям. Ман ҳамҷо гуфтам, ки охи, гуфтам: «Хай, чӣ хел, охи, бобош омада, чӣ хеле?» Гуфт, ки ҳаққи ту 1250 доллар. Фа, бача, иш 1250 доллар ҳозир мара метия, дар киса мезанам. Чӣ гапа гуфтан дар ку? Гуфт, ки и, гуфт, бозӣ нестай, гуфт, и корай. Гуфт, инам хушбахт, инам Осман. Охи, ина гӯш кеси мара, ҳам хеле гуфти, мара гуфти 1250 доллар. Гуфти, ки дар ҳамин телефон мезгарда, ҳамин бозӣ нагуфти, охи, кор мегуфти. Уҷада ман бозӣ мегӯм, ту мегӯй: «Не, бозӣ нест, и корай», мегӯй. Ман гуфтам: «Чӣ хели кор?» Печата бировард, документоша бировард. Гуфт, ки инами коре, гуфт, тариқи интернетӣ кор мекунем. Мо ҳамин муҳоҷироян ку, муҳоҷире ки кор мекунанд, инами ҳозир тара нишон метавон, ҳамин кор мекунӣ, пул меояд. Ай ҳамин бетонкашиву, ай ҳамин, мисол, цемблоккашиву, ҳамин штукатуру чи халос мешаванд. Як рӯза 2500 рубл кор мекунад. 2500 рубл любой кас кор мекунад. Ҳамин Питер иҷада ин кор мекунӣ. Хеле кора, бозе набоша, бози демо. Э, гуфт: «Не, бобо, хеле бозӣ неста, кори». Хеле нишон дод тарзи ҳам кор карданаш. Кор мекунӣ, скриншот мекунӣ, блогерда роӣ мекунӣ. Блогер 1,93 то скриншот накунӣ, блогерда роӣ накунӣ, ва 1,93 доллар да ту намезгара. Баъд гуфт, ки инами Тамаев, Тамаев қади Ҳасан Ҳасенов, Ҳусенов, инами гуфт, мондан кохи барои инами як лайк, як подписаться. Диди, чӣ қадар чандсад ҳазор мошиношуно мондагиан. Хела хай, ранге ки як одам гипноз мекунӣ, як одам ҳамро роҳда направление мекунӣ, туғри мекунӣ. Ман ҳамуҷо гуфтам: «Хай, кор ки боша, нағз». Охи, ҳамин мардими муҳоҷир, гуфтам, ҳамин интернет хати кор кунам, пул биёрам, нағз. Ин нагуфтам, ин дурӯға. И гуфтам, кора. И нагуфтам, ки бозия. И нагуфтам, пирамида чия. Умара и хел фаҳмондан, ман сухан кардам. Умар ин ягон ҷое ки бибинем, ки кори осонтар бошаву мисол пулш бисёртар бошаву бинем, ки бо фреб набоша, хеле мегӯ, ки бародари, кори чия? Ман тило кор кунидам, мерафтам, тило кор мекардам. Оли наворум, оли планшета саатбар дадудум, хесм омадам иҷа, намедонам чӣ хелиш кардам. Ман агар ҳамун наворро партом, ман меёфтим як ҷое ки тило, ки ҳамун 1-2 грамм кор мекардӣ. Дигарро мегуфтем, ки ҳамҷа ҳаста ҷо, ҳамҷа ҷои тило соза. Боботам тило шуштагия, бобот тамоми корро кардагия. Ина мера ҷоям тилоа. Ман рафтам, вай кардам, тило то Шуғнов рафтам, ҳамҷа қиссаҳо бисёр рафт. Тило кор кунем, просто ради интерес рафтам. Ман раиси хоҷагии намунаи моҳипарварӣ дар Ваҳдат. Ман дар онҷа дидам, ки тило шуштаиста. Гуфтам: «Бобо, ту чӣ нахуд тило?» Гуфтам: «Тилоро ман бинам, ҳами тилои ватана бигирам, дар кафи дастам ку нос лоре, бибинам чӣ хела». Ман ҳами хел одамо, ман тамоми корда интересовать мекунам. Як гапҳое мегӯен шумо, ки мон роли дурост шудам гирак, гӯш кунед, накард дарду алама. Ба мара гуфтам, ин реклама шида ҳами кор. Ба ман хесм Узбекистон рафтам, вай рафтам, як дирам нагирифтам. Ози бародаро хесам, пула ҳами бобо бигирем, пула рӯшуна биё нагума, ки бо ҳам рӯтуна сиё, рӯтуна сиё карден шумо. Хел пула ай бобо ай ҷо мегирен? Ами ма ай ҷо мегирен? Охи пул пула мара дода, ки ай ма пул мегирӣ. Ман худам пуле натунистам гирифта, шумо айма мегирен. Ами ақл дорен, ами шумо надорен. Ӯ бозира ба худат карда, пул чизе нест. Ба як гуфти ман, ту бари бисёр ин рӯз мехези, вай мекунӣ. Баъд тоҷики мо ҳами хел, тоҷики мо баъзеш ҳами хела, ки пешпои худ ку э онаша фалон куну мега. Ӯ худат пешпои худ ки она кира фалон мекунӣ? Э, як сангам унҷа буд, ман пешпои хурдум, ба она ҳам санга фалон мекунӣ. Ақл дори ту? Пешпои худи хишу нигаҳ ку. О, пулот ки сӯхта, хишу нигаҳ ки бобот гуфт, ки вай кина пула бар ин. Ҳами ҷавоби шумо ҳами мо тура дидем. Ман гуфта буд ки охи ман як кишти оли гуфтам, суор кунем, ман суор мешам, мерам онҷа, гуфтам, амҷа резко мефурам, сараки мезанам, ҷо қалағуд мезанам, вай мекунам. Бобо айта тарсидани. Охи шумо чо мекунед? Қадима сарман мекунед. Як гапҳои ме, бобо тура дидем, бобо тура дидем. О, бобода занг назадӣ? Садҳо кас мара занг задан, садҳо кас мара занг задан. Ман гуфтам, пула наметонем бигирем, пула наметонем бигирем, занака фиреб кунем, ягон бо гусаларо бифурӯшам, биёем випи ҳашт унҷа, фақат випи ҳашт. Э, ноширитон, худтон медонед чӣ гап шид уҷа. Ба ман Тоҷикистон рафта, ай Тоҷикистон билети мара гирифтам. Бо шумо гуфтем, ки э, бобо дурӯғ мегӯ, тасиё мекунӣ, медони билета, билета намедонистам, ки гирифта билет. Омадам, баъд ҳамуҷа ба як занак гуфт, ки бобо гуфт, дахи ма дуо, билети тира ма гирифтам. Чӣ гапа куя бинем? Исусуна пула гирифта намешавад. Пула меге, ки 24 соата мезгара, бо мегӯ, чон мезгара, меге, ки 48 соата мезгара, бо мегӯ, чон мезгара, меге, 72 соата мезгара. Мегӯм, охи намезгара, ношириям пул ку бинем, мешавад гузашта. Меган, рӯзи шанбе бозор намезгара, бо айсар бо ҳам рафтан мегирам. Ту пула чо меги? Ту випи се биди, чор шиди, чор шиди, панҷ, панҷ, ҳашт, випи ҳашт мошина уҷа. Пирамида рафтаеса, пирамида рафт, пирамида анами вақти шираву шарбатдор омадан шуда. Мегум шуморо, ки ҳами Питер дама шидагим, ҳами пул мегум, ҳама сал мекунад, ки бобо, ту фақат пул мегум. Мегум, як бор бигирем, мара занг задаисанда, ма вай кунам, як одам кушида да пушти ма. Ҳами хушбахтирам гуфти, ки чӯ аудитория калоне, чӯ одам ҷамъ намекунӣ? Ма дилам шугани хаби, ки одам ҷамъ кунӣ, значит, фиребкунӣ чия охи? Хулоса, гапи хабар бисёр. Мақсади ман реклама ин набуд. Мақсади ман буд, ки агар ҳами ин бозӣ набуд, ин мега, ки пулкоркунӣ буд, кор буд, мегуфт, фиреб кардан, ӯро гипноз кардан, чӣ коре карда, ки мо ҳамин хатогиро кардем. Ина пеши ҳамин мардуми сарбаланда ман бахшиш мепурсам аз шумо. Хато кардем охи, хай, хато шид, чӣ кор кунем? Ма ӯ хато шид. Рӯзе меша, ки марам барои ин коро мепурсам, ҳам дар ин дунё, ҳам дар ин дунё мепурсам. Ман ҷавоб мегӯм. Мисол, ҳукмкунанда ҳукм мекунад, ки мисол чӣ гап буд, чӣ хабар буд. Шумо ҳаромхӯр мегиред, ҳаромхӯр мегиред. Узбекистонда ҳамин компания мо ҳамаш рӯзахӯр буд. Мара ҳамун пула барои рӯзадорӣ доданд, ки бобо, чизе ки мехӯрӣ, чизе ки вай мекунӣ, биги авсари чи, авсари қабристон мекестам. Мо ҳамун чиза барои ҳамун хотир додам, 450 сом. Охи инам иҷа нависондага, Худои меҳрубон шоҳидай, 450 сум. Инами як моҳ ки мо дар ҳамун будем, кору бори ҳамун чи будем, 450 сума гирифтагиам. Ин ношукри блогерро бирен, ай бобо бигирен. Ай бобо чӣ мегирен? Ай бобо чӣ мегирен? Охи боборам ранги ҳами шумо хеле шид, бирафт. Охи не ки ҳаракат кинем. Боз ҳам мегӯм. 30 минут шуид. Қимор ҳармай, ҳармай, ҳармай. Факту, ҳуҷҷату, рақаму, далелу, мӯҳру, печать қати мегӯм шуморо: қимор бозӣ накунӣ, ҳармай. Ман бозӣ накардам, ман ҳарм. Ман агар ҳамира ҳалол бугум, ҳалол бугум, қиморбозоро дастгирӣ кардам, ман эмон хориҷ мешавам. Ҳаромкардаҳои худоро ҳалол бишуморӣ, ҳалолкардаҳои худоро ҳаром бишуморӣ, ҳалолаи та ҳаромш мешунӣ, ҳармаи ҳалолш мешуморӣ, имон хориҷ, тамом. Имон хориҷ чи? Ту ҳайвон фаҳмиде ки ма мисол тавфиқе ма дорум ку, тавфиқе ма дорум, бахшиш, тавфиқе ма дорум, парҳезе ма дорум, вай ма дорум, мумкин баъзео надошта боша. Охи нахо шумо и хел мара қадар тои дараҷаро вай кунед. Бобои ҳаромхӯр, қиморбозор қичун ҷавобшон худшон медан. Худо бигира коршон. Охи чӣ дуошон кунам? Ҳамара фарзандои тоҷикан. Охи ҳаму хо қиморбозай, хо чӣ коре мекуна, намекуна, миллати тоҷикай ва чӣ коршон кунем? Охи ба ҳамин роҳ бурдаишон. Накунед, шумо нахарем билет, шумо бозӣ накунед. Як домло буд, сини солш як хеле сол рафтагӣ буд, пешам медуромад, ба ман гуфтам, ки карта бозӣ мери, карта бозӣ. Гуфт: «Дар ҷанги бузурги ватанӣ 7 сол дар чӣ будам, дар асорати Германия будам, 7 сол амҷода ҳамин карта бозӣ мекардем, қати немисо карта бозӣ мекардем, ҳамин картабозӣ дар чӣ ман омада». Мега: «Ҳамира ман бозӣ барои кофир меша». Мега: «Мулои хи пешдурай мо». Мега: «Карта чизе ки дар хуни шумо омад ку, картабозӣ, қиморбозӣ, вай хел путпут мекунад ҷунтун, мерем бозӣ мекунем, ҳеҷ кара нигаҳ намекунем, боло ҳамин сӯхтагӣ бо вай мекунем». Биё, наворо хеле дуруст шид. Фаҳмидена ки ма, худо паноҳ бутия ки ман тарафи қиморбозорро бигирам, худо паноҳ бутия ки ман тарафи ҳаромхӯроро бигирам. Ай худо паноҳ металабам. Ҳа, бача, нахо шумо мара картабозу картёжи чи биёе. Гап дорем. Метро Приморский, Железноводский, Железноводский 58, улица Железноводский. Исмоили Тоҷик, ман ҳамиҷа даем. Ҳамиҷаро ман кам кам кору фаъолият кардистам, айшот ягон кас нахӯрдаистам. Зиндаву сарбуланд бошем. Мардак шен, мардак шен. Фаҳмидӣ? Мега: «Фандам хӯрдӣ, дам назан, қандам хӯрдӣ, дам назан». Як хел бирид, як хел бой дод, як хел чикар, бало дар тепаи сарту назана, ки накунем бозӣ, накунем бозӣ, накунем бозӣ, накунем бозӣ. Ина рекламаи ҳамин қимор ҳарамай гуфта. Ина ман ҳар як наворонда мегӯм, ки ҳамин қимор ҳарамай. Нахо ҳамин як бор ман рафтам, фиребам кардан, ҳамин суханҳое мекунем, ки қимор ҳарамай, қимор ҳарамай, қимор ҳарамай, бозӣ накунем. Ҳамин ҳаморо напӯшона, ки дар чӣ қадар ки умре дорам, ман ҳамин қимора дар ҳамин экран ҳаромш меронам. Э, бас тунай, чӣ кор кунам дига? Охи чӣ кор кунам? Гап дорем, биёем пушти экран гап дорем. Фаҳмидем? Бол як навори дига мекунам, бо 33 минут. Чи бобо ин хел навор мекуна, ту гӯш мекуниву гӯш мекунӣ. Ҳамин Ютуб, корое ки Ютуб талабот мекуна ку, шумо намекунед. Исмоили Тоҷик гуфт, савол дод, гуфтем, ки бахилан, охи намекунанд, намехоҳанд як кас пешравӣ кунад. Умуман дар ҳамаи соат, дар соҳаи Ютуб не, дар ҳама соат. Ҳамин марда гӯрета, Гусейн Гасанов, як блогери мисол Озарбойҷонай, чӣ қадр мардуми тоҷик дастгириш мекунанд. Блогерҳои тоҷика шумо дастгирӣ намекунед. Фаҳмидӣ? Бо блогерро мегӯм, ки бас кунем. Э, шумо чи ответ чапак мекунед? Ягон серьёзный гапо гап занед. Мара ин домло гап зад, ина домлоро ман суханша гап задам. Қимор ҳармай, бо мегӯм: ҳармай, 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 ҳармай. Қимор, қимор бозӣ накунед, карта бозӣ накунед, ягон бозӣ накунед, фақат кор, меҳнат қати пул меборед. Ҳеч. Зиндаву сарбуланд бошед.